салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако бозам навори имрӯза ҳаст. Анами намуд глянсви ипек омадаи духтаро. Нархи донашон духтаро 450 сомон. Ина расветкош, ду расветка дора. Аҷоиб буд хушрӯ бори навай духтарако. Баъд неёрам бори навай духтаро 400 сомони. Неёрам муз расветко дигаршон нишон метиём. Дидин? 450 сомон, 400 сомон духтарои хушрӯйма. Ина бо як намудига ирам амхари глянсви ипек. Инаш 450 сомон ба қатори июай нархош духтаро. Ина июай бошад 350 сомони духтаро. Аҷоиб буд хушрӯ борои новинкаи духтаро ҳамаш. На каса харидораи марҳамат ватсапа мемонам дар экран скриншот када равон кунем, заказуна қабул мекунем, доставка мекунем. И розви рӯшонаи духтаро медонед телефон да дигахи омадест. Анҳа қариб ранги асосиш омад уже. На борои новинка мо холас марҳамат каса харидорай. Глянсви ипек. Духтарако глянсви ипекои бе санг омадай аҷоиб буд хушрӯ. Нархошон бомба арзон 220 сомон духтаро 3 метр шай. Нигоҳ кунед. Ма ватсапа мондам духтаро доставка қати кор мекунем, метонем бинависем. Ина кабути баланди электрика нигоҳ кунед. Ишам аҷоибот хушрӯ. Телефон дар роси ранги асосиш наомада кабути пас омада. Хайр аз чот гирки як кабути ва беҳади бад фасон. Қачахонан ҳардише нигоҳ ку. И ростанагиши синез? Духтаро. Ха? Духтаро хушрӯйма. Ростанагиши синез? Ина духтарако глянсви ипек ранги сериш ҳоз сабзшам аста нишон метиём. 3 метраш духтаро 220 сомони. Нархи донашай оптан гирем бояд чӣ арзон мекунем. Аи сабзшам ҳаста нигоҳ кунед. сабзиш чӣ хел шуде салатви баландай. Сифаташ да ира бовар кунед гуфтам ба забонам мешад, лекин ҳам хел мулоимай. Даже аи ипекои қимат да бовар кунед фасонтарай ҳатто. Диден? Води сангдоршам мешавад духтаро, навори сангдоршам мекунем. Не коричневый беҳад модаи духтарако. Ҳама коричневый кадестан. Ина. Ирам ҳамчунин духтарои хушрӯ. 3 метраш духтарои хушрӯ 220 сомони. Ина ранги сиёҳ ҳам дорем духтаро. нигоҳ кунед ранги сиёҳ чӣ хеле ласи аҷоибот. Ина харидоро марҳамат. Ина духтарако бо бирӯзовиш ҳаста. Ишам аҷоиб гули калонаки хушрӯ дора. 3 метраш духтарои хушрӯйма 220 сомон. Нархи донаш қатия духтаро оптови гире бо мера як ча арзон мекунем. ин хели нархо да ҳеҷ ҷо набуд ва намешавад. Баъд ина бежи барои ҳоҷоно бисёр ҳами хели ранги сафед бежи чанд мепурсанд. Ин мина ҳами глянсви ипеко барои намо ҳоҷоноай. ина доставка ҳам ба шаҳри Россия ҳаст, ҳам дохили Тоҷикистон ҳаст. ҳама ҷода қариб ки доставка дорем духтаро. Фақат ватсап да менависен маълумоти пурра духтаро. ай ватсап мегирем. доставка дохили шаҳр 20 сомона духтаро. районо фарқ мекунад духтаро. камтар маълумот дар бораи доставкарам додам духтарои ман. духтарако ранги серишам бине. ишам аҷоибот хушрӯ. 3 метраш духтаро 220 сомони. чун ҳар вақта нархи донаша гуфтам оптои гирем бо як чияк арзон мекунем. мақсад ки ягон чай 20 сомон 10 сомон арзон намеша, ягон сом арзон меша. ай худаш ай оптови ягон фарқият надоре нархҳои мо духтаро. ина биёр ваям гразна розовишам нишон тиём духтаро. гразна розовиша бине бо и аҷоибот хушрӯи бад. намедонам ки кадом шахидам да кирта бигирам. вибрам калони бадай духтарако. глянсви ипек сия нишон додам. духтарако на касе успед куна заказуна қабул мекунем духтаро. доставка мекунем. дар инстаграм история фақат 24 соатаи публика намекунем духтаро, барои ки инстаграм заказ биса меша успед намешава духтаро. ина духтарако бо глянсви ипек ранги молочни серангтар бигем. ишам аҷоибот хушрӯ. бовар кар вибр беҳад калон. сабзи талха барг духтаро мепрсен хитон мада чай чанд ҷо скринка дар равон мекунем. ма чизе надоштаги ман намегум ки дорам, лекин наметонам ёфта. аллакай да хидмон омад духтаро. доставка катияй 3 метраш духтарои хушрӯйма 220 сомон. ана ҷинсови цвет одиста иҷа дар рангороз меёранд да пеши ман мемонанд. ма видео мекунам духтаро, шумо бибинед. ина ҷинсови цвет духтаро. ирам мепрсен айма духтаро. бо телефон да иш баланд омадай. рангаш камтарак пас омадай. телефон да нигоҳ да чӣ хеле омадай. телефон да камтар баланд омадай. паста ҷинсияй. ҳозир сабзи талхабаршам нишон метиём. видео меам нашавад дар рафтар гире. да история 24 соат. амура мекунам. ина духтаро сабзи талха барг духтаро. ишам аҷоиб хушрӯ. ина
3 метрш 220 сомон. Духтарако ранги сабзи закия. Айна ҳава. Ай короче ҳама расветкоша нишонам кабути электрик, сери, бирӯза, кабути джинс, сабзи сакия, сабзи талхабарг, бежеви расветкош хулоса духтаро ҳисош гумдаргире. Диден духтаракои хушрӯйма? Ина нависен фақат даставка қатия духтаро. Нархошон 220 сомон. Та видео ҷангум доране.